салом дӯстон, беҳтарин ҳамлагари ҷаҳон Криштиану Роналду моро бо наворҳои худ дар шабакаи ютубаш хушҳол карда истодааст. Ӯ кӯшиш дорад наворҳоеро манзури мухлисон ва тамошобинон кунад ки ҷолиб бошанд. Масалан, навори навбатӣ интервюи Бозингарони мунтахаби Португалия мебошад ки сирҳоеро Оиди Роналду мегӯянд ки мо Оидаш кам маълумот дорем. ҳоло мо тарҷумаи онро бо забони тоҷикӣ манзуратон мегардонем. Ба ҳамин хотир обуна шуда то охир ҳамроҳ бошед. Ал-Наср Криштиану Роналду дар чемпионат бозии охирро бо нокомӣ ҷанбаст кард. Шоми имрӯз бошад, даста бо Алгарафа дар Лигаи Чемпионҳо рақобат хоҳад кард. Бозии сафарӣ ба осонӣ даст намедиҳад, вале будани Роналду дар ҳайат умеде мебахшад. Ба ақидаи шумо Ал-Наср имрӯз ғалаба карда метавонад? ҳатман фаворити худро бо 1x интихоб кунед ва фоидаи пулиам ба даст оред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомон бонус бо промокоди Touchfood пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Сирри Роналду. Саволи якум ин ки кадом чизро Оиди Роналду дигарон намедонанд. Саволи мушкил. Меҳмони якумин навор Ренату Вега. Савол мушкил аст, зеро ӯ то ҷои одами маҳкам мебошад. Шояд ман чизҳоеро гӯям ки аллакай ҳама медонанд. тавре ки ӯ ба кораш муносибат мекунад боварнокарданист. ҳатто одамони наздики Криш ҳамин чизро мегӯянд. кадом чизро мо намедонему шумо бо бозӣ дар мунтахаб пайхаст кардед? фикр намекунам шумо чизи зиёде Оиди Роналду надонед. ҳама атрофаш аст ва аз ҳаёташ огаҳанд. чизе пинҳоне намедонам. Нигаред, меҳмони навбатии Бруно Фернандес шуд. ман чизеро намедонам ки шумо огаҳ набошед. савол хеле мушкил. ба фикрам ӯ рақоси хуб аст. дар ҳақиқат ӯ маҳорати хуби рақсӣ дорад. рақосаи хуб. Криш ба кораш диққати махсус медиҳад ва ин чиз ӯро аз дигарон фарқ мекунонад. як чизе Оиди Криш бошад ки аксарият хабар надошта бошанд ва шумо аз он огаҳ шудед. як чиз Оиди Роналду ки дигарон надонанд? ин меҳмони сеюми мо Бернардо Силва. ба фикрам ҳама медонад ки ӯ дисциплинаро сахт риоя мекунад. ҳама чизро дар вақташ иҷро мекунад. намедонам чиро мисол орам. шояд Оиди кам хӯрданаш бошад. ӯ танҳо хӯроки солим мехӯрад ва ҳар чиз истеъмол намекунад. шояд ин ӯро аз дигарон фарқ кунонад. ба назар ин бачаҳо чизҳои зиёдеро Оиди Роналду медонанд. майлаш, мо наворро идома медиҳем. сирри Роналду. агар шумо як характери Роналдуро мегирифтед, он чӣ мешуд? ман ҳамеша инро мегӯям. шояд суръаташро мегирифтам. аммо зарбаҳои сараш ҳам олиянд. бале, Криш яке аз беҳтаринҳо дар ин ҷабҳа аст. кадом таланташро шумо ба худ қабул мекардед? зарбаҳояшро? не, техникаи анҷоми ҳамлаҳо. ба ман ин маҳорат лозим аст. ин техника беҳамтост. кадом атрибутикаи Роналдуро шумо мехостед? паридан. ӯ тақрибан 2 метр, не, шояд 3 метр баланд парад. ин боварнокарданист. ҳама маҳораташ хуб аст, вале ҷаҳишаш ба ман лозим. Криш аз ҳама баланд мепарад? ин бачаҳо моро бо посухҳояшон ҳайрон карданд. агар шумо мехоҳед ки аз сирҳои дигар топ бозингарон огаҳ бошед, пас ҳатман тугмачаи обуна шуданро зер карда наворро бо лайки худ дастгирӣ намоед. ба ҳамин тамом, то боздид дӯстон.